салом алейкум ва мардуми ғариб. мо фикр да омадем ки шумо рӯзе ки навороя мебинен, бурдем хонавод расондем. мо ҳар бор сёмка кара наметавонем да чизоро ки нишоншон тем ростига. мо фикр да омадем хонам як минут ё 2 минут нишон метем кадрое ки бурдем одамое ки хонада мондем, ҳар як оиларо барем нишон тем сёмкаш кунем. И ростига намеша да ростига фикрам кардам фикри нодуруст аст. Акн мо барои кора кардем ки ман шуморо нишон диҳам, якум бора дига нишон наметавонем видео. охирон видеое ки ман одамое ки дар роҳӣ мекунем хайра нишон наметавонем шон дига. ҳамин охирон якум навор шуд, охирон навор шуд. мо ҳам масъала дар омадем, фикр омадам хеле мекунем. ҳамн рӯзе ки ман дар каналам навистам ки рӯзи хайра менависем, номеротонро нависем мегӯм, шумо номеротонро менависем. ҳамин рӯзе ки номера шумо навистем, муддати то 4 то 3 рӯза дадашон мераса. баъде ки расид, шумо худтон занг мезанед, подтверждат мекунед ки ҳамин хайр омад дадастон, расид ё нарасид, шумо мепурсед. ин хеле ба фикри ман дурусттар мешад, барои ки наворе ки ҳар як касаи рӯз хонашон рафтан, хай гуфта намешад, ба видео хай худтон тамошо мекунед, мебинед шада. барои ки хеле намедонам даже чӣ гуфтан метавонам. бачаҳо тамошо кунем ки одамое ки хайра карагиянд, хайре ки беғарз аз канал буд, ӯ ҳамаш мерад дасти одамое ки муҳтоҷа мерасанд. одамое ки ай канал ҷамъ шудагӣ мо хайр кардем, рӯз бурдем додем, ҳам масъала маслиҳат, ҳам маслиҳата мекунем да бачаҳои ғариб, ки дилтон дур нарава, ман дар як динамаш насиб накунад. ҳамин чизе ки хайр шуд, номеротонро гуфтагӣ ҳам якум бор гуфтам то ки ҳамун якум бора менависам, мемонам шо номеротонро гум. номерта навистӣ, муддати 5 рӯз 5 4 рӯз пас ҳамун номерое ки навистӣ дар хайр занг зан ҳамун соҳиби номера ки ҳамин хайр омад ай канали Tajikistan Music Awards расидакта ё не. баъде ки расид, ту дар таги ҳамун хайр менависӣ ки ҳо ҳамин ки ман номера додам дар хайри якум буд ё дар хайри дуюм буд ё дар хайри сеюм, ҳамун чиз расид. бародаро, худо нигаҳбонтон.